Салом ба ҳама, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозиро мекушоем ва инҷа мо бояд ки регистратсияро гузаштагӣ бошем. Регистратсияро метавонем ба воситаи Google аккаунт бигзарем. Вайти через Google интихоб мекунем, ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия мекунем. Дар инҷа далеро интихоб мекунем, як бори дигар далеро интихоб мекунем ва гатоваро зер мекунем. Дар инҷа разрешита зер мекунем ва барои пулкор кардан начат роста зер мекунем. Як бори дигар начата интихоб мекунем ва ҳозир мо агар воспроизвести рекламаро интихоб кунем, мо дар реклама нишон метавад ва биё мо ҳозир воспроизвести рекламаро интихоб мекунам. Ама дар реклама нишон дод, дар ҳамин реклама ина барнома нишон меса. Ҳамин барномаро мо агар установка кунем, барномаро бикушоем, регистратсия агар бигар регистратсия кунем, я 3 дақиқа истифода барем, я сен кор мекунем. Ёки просто рекламаро маҳкам мекунем, пропускатш мекунем. Дар инҷа разрешита интихоб мекунем. Дар настройкаи телефон ҳамин бозиро гирон мекунем. Бозиро ки гирон кардем, бо меоем дар барномамон, мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем. Реклама буд чӣ? Маҳкам мекунем рекламаро ва як бори дигар начат роста зер мекунем. ҳамон бозии мо сар шид. Мо ҳамин хел телефонро дар ягон ҷо мемонем, телефон худаш ба таври автоматик ба мо танга кор мекунад ва мо метавонем тангаро ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Мебуроем ай бозии наградаро интихоб мекунем ва ина ман 0.0019 танга кор кард. Отлично зер мекунем. Мебуроем ай бозӣ, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Аз тарафи дасти чап угли поён значоки якума интихоб мекунем. Дар инҷа мо бозӣ барномаҳоро установка мекунем ва пулкор мекунем. Предложение задачиро интихоб мекунем. Дар инҷа ҳам бозию барномаҳо ҳастанд. Бозию барномаҳоро установка мекунем, пулкор мекунем. Предложение опросиро интихоб мекунем. Дар инҷа мо дар саволҳо ҷавоб метаҳем. Мо дар савол метавонем, саволода ҷавоб метаҳем, пулкор мекунем. Наши предложениеро интихоб мекунем. Дар инҷа бозию барномаҳо ҳастанд. Ҳар як бозӣ ёки барномаеро мо установка мекунем, 5 дақиқа истифода мебарем, 2000 танга кор мекунем. Поёнтар меоем, видеои YouTube ҳастанд. Ҳар як видеоеро ки мо дар YouTube тамошо мекунем, 5 дақиқа 2000 танга кор мекунем. ҳозир ман як задани YouTube дар ҳамин барнома иҷро мекунам. Шуморо нишон медиҳам ки чӣ хел ҳамин заданиёи YouTube дар ҳамин барнома кор кардан ва пул кор кардан мумкин аст. YouTube-ро мекушоем, дар поён начата интихоб мекунем. Видеоро дар YouTube нишон метавад, тамошо мекунем видеоро. Видеоро ки тамошо кардем, буд кардем, бо меоем дар барномамон, аз тарафи дасти чап боло дар галочка савз шид ва мо 2000 танга кор кардем. дар инҷа бошад бозингарои беҳтаринро нишон додагиаст ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагиаст. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар инҷа силкаро копироват мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем. Ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард, 10 сент кор мекунем ва плюс 15% дигар. Барои силкаро копироват кардан, копиро интихоб мекунем ёки поделитсаро интихоб мекунем. Силкаро дӯстонмонро роӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. Мегзарем ба таври пулгирӣ. Барои пуломонро гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён якум значокро интихоб мекунем. Дар боло баланси моро нишон дисад, баланси манолай, барое ки ман ҳозир регистратсия кардам, ҳоли пул кор накардам ва поёнашда бошад нишон додагиаст ки 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Поёнтар да бошад нишон додагиаст ки дар кадом кашлокҳо мо метавонем пуломонро бигирем. Пуломонро метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломонро бигирем. Дар Payeer минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT-ш 3.5-4 сомони хидмат мешавад. ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.